наздик бинан, харидорӣ кунан, арзон карда метиҳам, беҳад хушрӯ. Ин плашо чандан? 400 сомонӣ. То анамҷара 400 сом будай донада. И фиолетови чанд сом гуфтӣ ки ҷон? Инош 290 сомон. Ина марҳамат, инамудуш бо 300 сомон. Инамудуш бо 300 сомон. Анаи сета 290 сомон. Ана уснош боша 400 сомонӣ. Хушрувак. Плашот размер чандан ки ҷон? Аҳа. Анаи палто хушрӯ дӯстони азиз 1100 сомон нархи донашай. Оптамда бо арзон мешава. Касе бисёр мегира арзон мешава. Ҳамин қадар хушрӯ. Анами ваюшон айко. Анамин мехошон аҷоиб натуральный барин. Натуральный ба фикрам. Ира бинед. Размерашон то размери 54-56 ҳастай. Хазда тараф замок омадагиай. Моделиш фасон тоза модели Туркия. Ина марҳама дар кор шава. Нависед мо доставка мекунем. Анахе куртко астай. Курткои дарози фасон иёям моделои турецки 1300 сомон нархи донашай. Ина бинед. Пешакош чақа хушрӯ бо се ранг дора. Ана ин намудуш бошад 1100 сомон. Оштинош и куртка пальтоя. Ҳам модели пальто, ҳам модели мисол куртка. Аз дуртара гистам ки шумо ба ҳазур тамошо кунед. Ина бинед. Чақа хушрӯ. Дӯстони азиз марҳамат тамошо кунед. 650 сомони ҳам хай куртка плашовко будай. Ана ин намудаш 750 сомон. Ино ҳама ҷошон снимат мешава, мехош дохилаш. И ҳам курткаяй, баъд мисол баҳор да тирамода метавонад ира ҳамчун плаш истифода баред. Мехои дохилаш, гарданаш ҳамаш кушода мешава. Баъд ана ин куртко ана инка 450 сомони ана намуд куртко. Набинед. То размер чандай курткот ки ҷон? То 3XL будай. Набинед. Дӯстони азиз анами хел жимпир пальточо ҳастай 400 сомони нархи донаш. Ира бинед ча намудай. Кем маламеркаям. Ами размерои 44-46 мешавада тақрибан. Анаи тарафда рангш ҳастай бо розови ҳастай. Бардовый ҳаст ва болотовый цвет. Ана ин намудаш чанда ки ҷон? Пальточора? Инашам 400 сомон шубачо. Размерашон ёро чӣ хеле? То размери 54 ҳаст. 42 то 54 бинед. И беҳад баландида мондагиай барои амо телефонда наздик карда нишон додистам кадра. Аз ми сабаб хушрӯ ба фикрам шумо да наомадастай.